салом алейкум бародаро, бозии старт, бозии сеай. Бозии да бародаро, дата телевизорай, 4 электроскутерай, дата машинай, 20 машинкай муи сарпаскинай, 20 дига тифалай, 5 колонкой услитердорай, ҳамада бурдай, 10 дига пилтай бародаро, ҳамада бурдай. Касоне ки бебурд мебира пулш вазрат колонка ҳам ҳаст бародаро, колонкой Bluetooth, Wi-Fi ҳамаи чӣ дора. Бас услитерай бародаро 5 дига. шоҳҷоиза ду мошинай Toyota Vitz махфиай. ҳамада бурдборӣ бародаро. Номераи WhatsApp дишанбести ин поён да мебироя. Ай касоне ки беприз мебироя, ин пулш рӯзи эфир возврат мешава. Гап нест зиндаву сарбаланд бошен, ҳамада бурдборӣ хоҳонем. Бачаёча метонӣ бо 100 сомон соҳиби наи скутер шавай. Метонӣ бо 100 сомон соҳиби наи скутерча шавай. Ош шава. Наи мошинчуам бозӣ дай. таваҷҷӯҳ! лотареяи бурднок аҷиб дар он аст ки ҳар як чипта бурднок аст. шуморо мукофотҳои зерин интизор ҳастанд. 2 адад телевизор, 4 адад электроскутер, 5 адад тавдон, 5 адад телефони мобилӣ, 5 адад гази электролюкс, 10 адад печи электрикии мечта, 5 адад колонка, 20 адад чойники барқии тифал, 20 адад мошинка барои мӯи сар, 10 адад конверти дорои 250 сомонӣ ва 10 адад конверти 500 сомонӣ, 10 адад соати дастӣ. Инчунин тӯҳфае ки махфӣ аст. Ва аз ҳама муҳим, 2 шоҳҷоиза, 2 автомобил. Фурсатро аз даст надиҳед, чунки ҳамагӣ 1000 чипта ва ягонтаи он бебурд нест. нархи чипта 100 сомонӣ мебошад. рақамҳо барои WhatsApp ва Душанбе Сити 905 51 15 15. дер намонед, финал наздик аст.